шаҳри Санкт-Петербург яке аз шаҳрҳои зеботарин ба шумор меравад. махсус дар ҳамин шаҳр дуконҳои чиптафурӯшӣ аз Азия Транс 24 қарор доранд ки шумо метавонед аз он ҷо чиптаҳои ҳавопаймо ва роҳи оҳанро бо нархи арзон дастрас намоед. суроғаҳо ва рақамҳои телефонро шумо дар экранҳои худ дида истодаед. дуконҳои чиптафурӯшии Азия Транс 24 мо шуморо интизорем.